Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми Тоҷикистон, ҳар як нафаре ки ҳамавақт дар бар монед, ай ҳаматон миннатдорум. Хоб имрӯз чӣ хеле ки мебинен аэропорт дамадед ва дар қарор дорем дар якду масъала мехостам видео кунам ки ай ин сабаб бигем бисёри бародарҳо, бисёри модарҳо ай рейс мемонанд, ай ба задани билетҳошон аст нимат мекунанд. Якчанд видео мондам гуфтагием, вале боз ҳам бигем ҳамаи аҳвол шидаста як бор дига шумо да пурра маълумот расонем. Хай пешай мавзуъро сар кардан аки бигем рекламаомон чун ҳамавақтаи номерҳое ки мемонам и бародар граница мебара ки ҳамиқа одама рӯӣ кардем жалба нашида гуфти рӯсо ба дили пир метавонед телефон кунед айну моам салом шумо бигем ва номерҳои худам билети ҳавопаймо ки ай ки ҷой ба ки ҷои дар кор мешава метавонед дар WhatsApp пирсен, саволҳо ҳам дошта бошед пирсен, иншаллоҳ бародарам ҷавоб метия бигем ва ҳамин масъалаи номерҳом да беаҳамиятӣ накунед. 026 510 56 93 да ҳамин номерҳо WhatsApp номер фақат ҷавоб метием. Картамонам ҳамин номерҳо да номи худам меброя Абдуллоҳ Шукурбекович Қурбонов. ҳозир ман масъалаи бигем багаж да ки ай сабаби багаж мегардонам як бор ручное видеоша мемонам, шумо худтон бинед чанд қай метонен ручноитонам айдатар бигирен бо суҳбат мекунам. Инеми ручной клади Урал компания бигем чандин бародарҳоро ай рейс нимат кардан, ай самолётшон мондан, штрафша супорида натонистан. дар ин масъала бисёр кишид, дар ин масъала бисёр гап задем ки як нафари навам хабардор шава беҳтарин ай. ҳаракат кунем майда бигирен беҳтарин мешава. ҳаракат кунен ручноитонам майда бигирен. ака самолёти Somon боша ку дар вақти регистратсия бародарҳои тоҷики хидмонай баъд қонуни авиакомпанияи Somon 1 кило зиёд боша сари 1 килош меспорӣ. ай российский компаниё Уралам бигем, Ютерам бигем, Ютер да 500 грамм 1 кило зиёд меброя, меган рав 5000 рубл спор. ҳай ҳастан бародарҳое ки надоранд, наметавонанд спорида, ҳамин хеман мекунанд самолёт парвоз мекунанд мераванд. ё ки ҳамин Урал да ҳатто ҳолатҳои шидагӣ ай видео рӯӣ мекунанд, меган акай Абдуллоҳ ин на ручноимон ин қакай дар ҳақиқат ҳам лекин ҳамин менависандшон штраф биспорен гуфта, баъдан ки надоранд билетшон месӯзад, рейсшон парвоз мекунад, дига мемонанд дар аэропорт. бигем заявлениям менависанд, ҳамиқа корам мекунанд, дига гуфтем гапҳо самолёт ки парвоз кард маҷбур мешаванд я билети дига харидорӣ кунанд. барои ҳамо дар ин масъала эҳтиёт бошен. баъдан як каме суҳбат мекунам дар ҳамин тараф бигем ручной да чӣ бурдан мумкинай, багаж да чӣ бурдан мумкинай, чӣ бурдан иҷозат нестай, суратҳоша ман мемонам. хондан гире ба ҳар ҳол парвозам ки кардем донистан фикр мекунам беҳтарай. масъалаи тафтиши ҳуҷҷат ака мо гуфта наметавонем ки о бародарҷон омаде шумо ба ҳеҷ чӣ намегӯянд ё ки омадем бигем намеқапандтона ё ки меқапандтона аэропорт ай ҳечи гуфта намешава. баъзеҳоро мепирсанд, баъзеҳоро не. баъзе ҳолат ҳамин хеле ҳастай ки ҳамин терминал дар тафтиши ҳуҷҷат сахтай, ҳолатҳое ҳастай ки ҳечи гап нестай. ай тақдиртон мебинем нафарҳое ки бигем проблема зиёд дорем ё ки депортатсия медонем ки агар яке документотонро проверка кунанд мақсад спецприёмкати рӯӣ мекунанд ё ки проблемаҳое ҳастай ки медонем мехапанд. ҳастанд бародарҳое ки метавонед пешай парвоз кардан номерҳомонда муроҷиат кунем, иншаллоҳ номерҳошонро рӯӣ мекунем. бигем меоянд мегиранд ай такси ки фаромадем медаванд, ҳамаша нишон метиҳанд ва провожат мекунанд. ва омаде ҳамин масъалаи багаж да як видеои дига мемонам ки мақсад бинед
кило бикашем бигем российский компания 1 кило ам ки зиёд чо я багаж дига ҳисоб мекунам пули бигем российский компания 1 кило багаж зиёд чит пули 23 кило ам месбуре барои ҳамо ё кам бигире ё зиёд гирифтани боша хубтараш бо 23 килои дигар зиёд бигире ё ки ютер хато накунам 100 кило шидага багажи вале ручнояш 1 кило ам зиёд чо 5000 штраф мегирад регистратсияам сар шида боша сар нашида боша пешаи очирада истодам кадом стойка регистратсияи холӣ боша ҷои багажмонӣ дора одам набоша ё ки бигем неҷа ҷои приём негаворитного багажа мебинен ҷои багажмонӣ ҳастай мемоне багажтона килограммша мебурора ки баъда вақти регистратсия саргардон нашавед штраф наспоре очира накунен қадар маълумот якчиам ки бохабар карда бошем як нафарам ки бигем ай ҳамин видеои мо фоидааш расида боша фикр мекунам беҳад хубай ҳуқуқитона нигоҳ кунед бошед ҳаматон